چند سو میشه برادر؟ 8 سومونی. مرحمت. سلامت باشین. سلامت. Алло. Алло, салом дадаш. Лавай учаш? Охир дуруст шид дар хона ҳеҷ чиз нест. Кай хӯрока харид карда меёред? Занакҷон, медонӣ ку чанд рӯз боз мошин вайрон буд. Худо хоҳад кор биромадем, бегонӣ харид карда меёрем. Хуб, майлаш. ба тарабхонаи лабиринт. О ҷон. Алло, чаҷон. Лаба бачаҷон. Кай мебиёед, мо гуруснаем. Ҳозир мебиём. Ҳозир ҳар чизакой ба маззат мебиёрам. Кӯдакота партофта дар шаб тарабхона куҷо меравӣ? салом алейкум. мебахшен шуморо мумкин аст? Як дақиқа духтаро. ҷабиён вақти гап дорам. Чӣ намуди рафтораи? шумо инсоф доред? боре дар фикри шумо будани мо дар ҳаёти шумо мерасад ки фарзанд доред, хонаву дар доред. ғами маро не, ғами фарзандонатонро хӯред. дар хона нони хӯрда надорем. шумо бошед дар ин ҷо маишат карда шиштед. ҳайфи нангу номуси мардӣ. бад ту бар ин мард. Забонат дароз шида. Шин мошинда? зани беақл. ба ту ки иҷоза дод ки аз хона берун бароӣ? Ти инҷа мара шармандакунӣ омадӣ? Гумша тез хона. ҳоли ман миём ба қадти гап мезанам. худоё ба ман сабр деҳ. падари фарзандонамро аз роҳи бад баргардон. ташаккури зиёд акаҷон. ростӣ ман пул надорам. ҳамин ангуштаринамро гиред, фурӯшед, аз ҳамин роҳкироро гиред. Апаҷон, бовар мекунед вақте ки шумо гуфтед ба тарабхона ҳайкун фарзанди шумо занг зад гуфтан гуруснаём, бовар мекунед ман нисбати шумо дигар хел занг гумон кардам. лекин дар ҳақиқат чизҳоеро дар ҳаёт вомехӯрӣ ки ҳеҷ вақт дар интизораш нестӣ. ба ман ягон чиз лозим нест. ангуштаринатон ба худатон насиб кунад, апаҷон. инҳоро гирем. не намегирам. не намегирам. шумо маро ҳамчун додаратон қабул кунед. инҳо барои ҷиянако аз номи мо. не намегирам. апаҷон, гирем. акаҷон, хизматҳои шуморо ман чӣ хел бармегардонам? апаҷон, шумо ягон чиз иқ нашавед. чӣ хизмате шид ба ширкати 3-8 занг занед. сомон таксӣ дар хизмати шумост. дар хона ҳечӣ набуд.
дасти холӣ омадем ки дар ғурғури занак мемонем да. ассалом дадаш. Ассалом. Ман хӯрок омода карда истодам. Дастоятонро шӯен биёен. асалчаима иқа духтари баҳнараи падару модараш дар раҳмат. Дадаҷона, шумо ҳайрон нашавед. ҳозир ман ба шумо ҳамаашро мефаҳмонам. бачаҷон, молодец. шербача. Дадаш, як ҳамсояи соҳибкорамон ба ҳамаи ҳамсоё хайрия равон кардааст. Орд, гӯшт, рӯған. ина хӯрда истодаед ку? занакҷон як чизро аз ёдат набар. Чиро? як додӣ худованд 10 метия. мо ҳама вақт дуо мекунем ки ҳар кас ки хайрхоҳай худованд давлатчи аида зиёд кунад. Омин. Омин. гардиши аэропорт бародарам. мада питса фардастай. хона дарбон питса ягончи намегирад майда ҷоним. агар дар кор шавам, ман барои таҳвис мон ситора меорам. як питса ҷон дорам. бародар як дақиқа. ман питса мегирам. худоё, падари фарзандонамро аз роҳи бад баргардон. Somoni rӯдаки гӯш гира шуморо Somoni. агар дар кор шавам, ман барои таҳвис мон ситора меорам. ғами мароне, ғами фарзандонатонро хӯред. мард на он аст ки тамоми дороияшро барои айшу ишрат сарф мекунад. марди ҳақиқӣ он аст ки тамоми дороияшро барои оилааш сарф мекунад.